дар вилояти суғд ҳолатҳои гирифтории занони ҳомила ба COVID-19 ҷой дорад, аммо шумораи сироятёбии ин гурӯҳ маълум набуда, аз рӯи иттилои расмии раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд байни онҳо фавт мавҷуд нест. Хуршеда Хоҷазода, сардори ин ниҳод, мегӯяд ба гурӯҳи занони ҳомила ва кӯдаки дар батн будаи онҳо хатари ҷиддӣ таҳдид дошт. Хушбахтона дубора вазъи саломатиашон барқарор гардида, онҳо тифли солим тавлид намуданд. Ҳамаи занҳои ҳомилаи мубтало ба коронавирус баъди ташхису табобат дубора вазъи саломатиашон беҳтар гардидааст. аз рӯи маълумоте ки ин марказҳо медиҳанд, албатта ман бори дигар мегӯям ки рақамҳои дақиқ аз муассисаи тандурустӣ боз гирифта мешавад, лекин маълумоти онҳо нишон медиҳанд ки занҳои ҳомиладор низ ба ин бемории COVID-19 гирифтор шуда буданд ва як чиз хурсандовар аст ки ин занҳои ҳомиладор дар вақти гирифтор шудан, яъне хавфу хатар чи ба кӯдак чи ба занон дар вақти гузаштани муолиҷа ягон хавфу хатар надошт аз ҷониби он муассисаи марказҳои солимгардонӣ ки дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудаанд. Ва аслан гӯем албатта имрӯз бемории COVID-19 ин як беморӣ мебошад ки он рӯз ба рӯз ҳолати худро нав карда истодааст. ман ба шумо дар ин ҷо гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки дирӯз дар охирин ситоте ки ман иштирок доштам, табибон дигар ҳолатро агар вақте гӯянд ки дар назар аввал буд ки дарди гулӯ ё суруфаи нотакрор, имрӯз мегӯянд ки ҳамин табибон ки бо дигар нишондиҳандаҳои худ, яъне он рӯз ба рӯз иваз карда шудааст. ҷиноятсодиркунӣ байни занони вилояти суғд дар соли равон кам шудааст. Аз рӯи таҳлили раёсати вазорати корҳои дохилаи вилоят дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд давоми 6 моҳи охири соли 2020 355 нафар занони суғд даст ба ҷиноят заданд, ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 кам мебошад, зеро 6 маҳи аввали соли 2019 нишондоди ҷиноятсодиркунӣ байни занҳо 556 ҳолатро ташкил медод. нишондиҳандаҳо новаст аз оне ки коҳиш ёфтааст, мо аз як ҳолат имрӯз хусранҷовар мешавем ки нишондиҳандаҳо имрӯз хуб муайян карда шудааст, лекин ин моро ором намегузорад. мо албатта ҳар рӯз ҳамаҷониба кӯшиш мекунем ки оиди ин масъала бо гузоштани вохӯрию суҳбатҳои судманд ва яке аз усуле ки имрӯз бевоҷибе нест ки имрӯз ин усули хона ба хонаро гузоштанд. ман дар ин ҷо гуфтанӣ ҳастам ки анамин гардиши, яъне роҳи усули хона ба хона имрӯз занон бо намояндагони шӯъбаи корҳои дохила, яъне бо нозирони минтақавӣ онро бароҳ монданд ва ҳар як хонавода ки онҳо мераванд, албатта оиди ин масъала гуфтугузор карда мешавад ва агар дар ҳолати ин хонавода ин масъалаҳо вуҷуд дошта бошад, албатта ба онҳо кӯмакҳои равонии ҳуқуқӣ дода мешавад. раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти суғд барои занҳое ки аз озодӣ маҳрум буданд баъди адои ҷазо ё худ тариқи афв аз маҳбасхонаҳо ҷавоб мешаванд, корҳои махсуси фаҳмондадиҳӣ ва ҳамчунин ёрии равонӣ мерасонанд. ин кор барои беҳтар кардани ҳолати равонии ин гурӯҳи занҳо мусоидат менамояд, то худро аз ҷамъият дур эҳсос накунанд, таъкид кард Хуршеда Хоҷазода. имрӯз мо кӯшиш ҳам мекунем ки он занони маҳкумшудае ки имрӯз аз анамин маҳкум аз озодӣ ба ҷавобан вақте ки ба хона меоянд, онҳо ҳам имрӯз дар чорчӯбаи ҳаёти зиндагӣ мемонанд ки мушкилот мебинанд, алоҳида корбарӣ менамоем. агар худатон донедон, вақте ки қонуни афв мебарояд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯйхат аз шӯъбаи корҳои дохили шаҳру навоиҳо аз ҷониби шӯъбаи бахши корбознон ва оила рӯйхат дастрас карда мешавад ва инфиродӣ дар алоҳидагӣ ба онҳо корбарӣ карда мешавад. яке аз корбарии алоҳида ин бо ҷойи корӣ таъмин кардани ки дар якҷоя бо раёсати кор бо шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират ба онҳо дар якҷоягӣ ба чунин занон кӯмакҳои, яъне бо ҷойи кории доимӣ таъмин кардан имрӯз расонида мешавад. дар давраи ҳисоботӣ 4596 нафар занони вилояти суғд бо кор таъмин гардиданд. 1371 нафари онҳо барои омӯхтани касбҳо фаро гирифта шуданд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти суғд ин шунидан ва расидагӣ намудан ба мушкилоти занон мебошад. гузориши Мафнӯшкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.